Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Чӣ хеле шумо созен, нағзен, саломатиятон хубай? Имрӯз дуюм рӯзи идай, лекин мо идгардак нарафтаем ягон ҷо. Мо поликлиника омадем. Поликлиника омадем, ман больничный будам. Вай, больничный маҳкам накарданд. Так врач гуфт, ки вай қуртақот камтари сурхай, вале сози соз нашидай. Так что то рӯзи душанбера больничный меси, рӯзи душанбе баъд биё, маҳкам мекунем, кор довера. Агар не, хеле гуфтум, ки кор намерам, зиқ шудам. Вот так вот. Шаҳри Екатеринбург, кӯчаи, так, ЖБИ бахел. Райони ЖБИ. Нам хеле. Кадоме ки Екатеринбург боша, медонем. Сыромолотов. Поликлиника мо Сыромолотова омадем. Боз дига пеши одамода натонистем снимать карда. Рост дига ба ёдам назар. На телефона бировардам. Так что вот такие дела. Идора чӣ хел гузарондем? Соз гузарондем? من از این دنیا Куҷое бошад, сиҳат саломат бошад, худона эҳтиёт кунем, ғарибо. دو تا صندلی چوبی که منو تو رو بشونه، واسه گفتن خوبی. من از این دنیا چی میخوام؟ یه وجب زمین خالی، همونقدر که یک اتاقک بشه خونه خیالی. من از این دنیا چی میخوام؟ یه جعبه مداد رنگی بکشم رو تن دنیا، رنگ خوبی و قشنگی. آدمای دست و دل باز از توی قلک تاقچه بردارم وزن محبت واسه بارداری باغچه. من از این دنیا چی میخوام؟ دو تا صندلی چوبی که منو تو رو بشونه، واسه گفتن خوبی. Ассалому алайкум, бонувони азиз, дӯстони меҳрубон. Ки ба ҳамаи шумо маълумай, ман дар ширкати Фаберлик кор ва фаъолият мекунам тӯли чанд моҳ шид. Звания и ман серебряный директор. Дар таги дасти ман бисёр бонувону духтаро кор мекунанд, фаъолият мекунанд ва имрӯз ман мехоҳам, ки дигар духтарову бонувоне, ки то ба ҳанӯз дар Фаберлик регистрация шудагӣ нестанд, ва ёра ба кор даъват кунам ба командаи худам. Марҳамат, метавонем, ки дар рақамҳои дар болои экран будагӣ нависен дар ватсапи ман, касоне ки хоҳиши кор кардан дошта бошед. Ман шуморо регистрация мекунам. Регистрация ва обучение дар Фаберлик бепулай. Донистани забони русӣ ҳатмӣ нест, дипломи олӣ доштан ҳатмӣ нест. Шумо як телефон дошта бошед, интернет дошта бошед, тамом, кифоя. Ҳамаи роҳи корра ман шумо ба осонӣ меомӯзонам, мефаҳмонам ва мо якҷоя кор карда ба қуллаҳои баланди Фаберлик мебароем. Духтарҷоно, дар Фаберлик пул ҳастай, пули калон ҳастай. Ҳар 3 ҳафта пас мо маошҳои калон мегирем, бонусҳои калон мегирем ва ғайр маошҳо аз тарафи компания Фаберлик, тӯҳфаҳо мегирем. Дӯстони азиз, видеоро гирифтам, ина включать кардам. Имрӯз бо як рӯз дигар мо дар шаҳри Берёзовскием. Ҳозир мо инҷо фикр кардисем, ки узбекская чайхана бирем ё ин ки, так, Бургер Кинг. Бургер Кинг не, якта дига шайко чӣ ном дора? Ростикс. Ман мегӯм, ки узбекская чайхана бирем, Сабрина мегӯяд, ки Ростикс мерем, крылышки ра нағз мебинам. Инамиҷа спорить кардистем, намедонем, куҷо бирем, чӣ кор кунем. Дар инҷа узбекская чайхана самбусаи хушрӯ мекунад, шашликҳои хушрӯ мекунад. Оз тоҷико гирифтан, номша иваз накарданд. Дӯстии халқҳо номаш мекунанд. Зинда бод дӯстии узбекҳо ва тоҷикҳо! Куҷо мерай, мардак? Ба чӣ хулос омадӣ? Инами гапи духтарша мегира, гапи мара намегира, гапи духтарша мегира. Мне вообще Ауҷа мерем, қабашин бабуҷа. Майли, хай, Сабрина, бабра бухмо иҷа мева. Мне вообще без разницы. Ана, бо без разницы шид. Дид, как мо наздик омадем иҷа. Дӯстони азиз, ина дадаш сухани Сабринара ба замин нагузошт. Мо Ростикс омадем. Тагшта фикс прайс буде. Ой, тагшта не, наоборот, болошта. Что берем-то? Так, крылышки. Мада острые наги, Сабрина. Острые крылышки. Наги. Гап за, Сабрина, ягон гап. Чӣ бугум, дӯстони азиз, ина мо омадем, музыкоро баланд кардам, ки чи овозом не слышно. Баланд, баланд гап зад. Ой, ина мехел, дӯстони. Шумно, я? Все шумно. Тамошобинони азиз, мо аз чӣ биромадем? Ростикс биромадем. Ҳозир чӣ рафтистем? Сабинаро мебарем, хонаи маълимашона мемонем, репетиторда. Баъд мегардем, меоем инамиҷа, магазини чи, ДНС. Анамиҷа нигоҳ мекунем. Плита, духовка. Так, ну, варочная плита гуфтам, духовка, баъд вай вытяжка. Инамқа чизо нигоҳ мекунем. Инам хел аз пайи зиндагӣ, аз пайи корубор, аз пайи рӯзғор овора. Инам омадем пеши доми маълимаи Сабринашон. Роха, Сабрин. Ман инами садикда кор мекардам, дӯстони азиз. Инҷа кор мекардам, ҳозир дигар садик рафтагиям. Все равно ин посёлкама дар роднояй. 5 сол ман инҷа мерафтам, меомадам, мерафтам, меомадам. Пеш кунам, тамошо кунед. Инами хел. Мо дар пункт выдачи Фаберликам инами бӯи хушрӯй доштае, ки аҷоиб бӯи фасон дора. Инами заказ кунед, иншоаллоҳ, ки буш аҷоиб фасони хушрӯй. Ба сари буром омадам. Пункт выдачи Фаберлик ҳозир борома гирифтам. Хотя ами занак шинос шидам. Гуфтам, ки ман серебряный директор компания Фаберлик. Ами худаш директор будай. О, амқа хурсанд шуд, ки рада очень познакомиться с вами. Впервые у меня здесь серебряный директор. Короче, омада гуфта. Хеле хурсандӣ кард. Короче, инози мо чӣ мекунем? Мерем, ай пай корома мешем. Бегаи насиб боша, хонаи Манзура файрод кардагиан, мерем. Дӯстони азиз, ина мо омадем хона. Боромона Фаберлик гирифтем, коромона камтар буд кардем, Сабрина рафтем, гирифтем аз так пеши маълимашон. Мошина гуфтем, нишон бутум, гуфтем, хайне, ба хонаро мерасам. Баъд нишон метам. Сабрина, иноз нишон бите. Ина, хай уго бисёр заказ накардем, просто охири каталог да. Гуфтем, хай камтар заказ мекунем, бо ма гуфтам, очам заказ мада, ози мефаҳмем чӣ заказ кардем мо. Это тайна, как будто. Освежитель воздуха просто. Так. Бениҳоят буш хушрӯй. Бениҳоят буш. Освежитель воздуха, да. Барои мин гирифтем, фақат ай Фаберлик мегирем. Краска барои мӯи сар, барои очама. Фақат ай Фаберлик мегира ҳама краскоша. Ҳамқа краскои Фаберлик хушрӯй ҳастанд, ки сар намекунӣ ку, чанд қа места. Так, ҳам мӯи сар блестит мекунад, аҷоиб хушрӯй. Не сжигает волосы. Крем краска молоима, ки хушрӯ мекунад мӯи сара. Так. Баъд гуфтем, хай, очам камтар бигир ягон чиз, ягон шампунь ёки ягон чиз ай барои чтобы мӯи сар нареза, потому что мӯм дроза, вот, и чуть-чуть это мерезан. Ози секада кадай мӯша, Сабрина, гади мӯш дроза. Мӯм бисёр дроза. Вот, может, из-за погоды, может, намедонам, уход не тот. Барои Фаберлик всегда выручает. Ой, нехел концентрат дорем. Дарунашда шашта капсула дора, як пачкашда. Шашта капсула. Як ҳафтада се бор мекунем, пешаи сартона шуштан, 10-15 минут местен. Мӯи сарда хуш мемолен, ҳамашда мешакен, ами дарун ба дарун ҳо. 10-15 минут местем. Баъд ба ами шампун, дута шампун гирифтем, ду пачка капсула, дута шампун. Против выпадения волос ба ами шампунь баъд мӯотонро мешӯянд. Вот, например, надеюсь, мада ами уход помогать мекунам. Иншоалло, обязательно помогать мекунад. Заказ бисёр мешава, клиентони тариф мекунанд. Против выпадения волос на капсула ва шампунь метавонед, ки шумо ҳам заказ кунед. Обязательно заказ кунед. Дӯстони азиз, любой чиз, ҳамаи чиз ҳаст, гуфти гапо, дар Фаберлик. Барои здоровье ра, барои саломатира ҳама чиз Фаберлик. Оле барои мӯи сара бақувват кардан, барои нохунро бақувват кардан бо витамин дорем. Ман гуфтам, Сабринада заказ кунем, ки ӯ каталог уже тамом шудагӣ буд, акция шудагӣ будам витамино да. Баъди ами Фаберликда гирифтан, сразу гирифтан ҳамаша, вай даже мада нарасид. Барои ами каталог насибаша заказ мекунем. Мӯи сара бақувват мекунам, нохунро бақувват мекунам. Саломатитона соз нигоҳ кунем, обязательно за здоровьем следите. Барои ами заказ кунем ай Фаберлик, ҳама чиз ҳастай. Бо карандаш пятновыводитель заказ кардем. Агар ягон доғ дошта боша шокотон, например, либосотон, киртатон, да, например, ами ба ами карандаш пятновыводитель вот так чуть-чуть мекунем. Ҳо, ягон ҷо либостон доғ задагӣ боша, мегирем, мешакен, баъд стиральный машинкада мепартоем, мешӯем, доғ полностью нест мешавад. Бениҳоят карандаши нағзи, удобный акай. Заказ кунед, духтарҷоно. Дӯстони азиз, бо дили пур доставка тамоми шаҳрҳои Россия, Тоҷикистон, ҳама ҷо дорем, равон мекунем. 2 рӯз, 3 рӯза заказ, иншолло, ки шумода омадан мерасад. Марҳамат, дар рақамҳои болои экран дар WhatsApp бинависед, мо шумода обязательно чизи бофуратон равон мекунем. Марҳамат. Ин ҳамин, дӯстони азиз, имрӯз мо монда шудем, хеле рафтем, гаштем, коромона буд кардем, хайнем кола бо бегаи хонаи Манзура фарёд кардагем. Иншолло, ки мерем буҷа, агар имконият чиз, снимать мекунем, бо як влоги дига мешавад. Дар куҷое ки бошед, дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед. Худтона ва наздикотона ҳамеша эҳтиёт кунед. Дӯстони азиз, хайр, бо мо бошед. Хайр, дӯстони азиз, обязательно подписаться кунед, комментарий нағз бинависед. Ман ҳамаи комментариётона мехонам, сердечко мемонам. Бо видеода лайк бимонед, наворомона ҳамаша тамошо кунед то охир. Хайр, дӯстони азиз, бо мо бошед. Ҳазор раҳмат барои суханҳои хубтон.